Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардестин, шуморам хуш омадед дӯстони азиз. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани фатири қатқата пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Ба мо дар кора 1 стакан об, 1 қушуқ намак, 1 қушуқ руғани алена дар кораю ба орд дар корая. Духтаро иҷо якта зуволае. Ман дута фатир кардагиум. Хай ҳардуша нишон додагиум баъди пухта шуданаш. Якташ боша бедрож кардагиум, яктаи дигашда боша дрож андохтагиум. Да хамири дуюм намудшам бошад ҳамхе об, намак, руғани алена камтар андохтагиуму ба камтарак дрож андохтагиуму орд андохтагиум. Ваям ранги ҳами шӯрида гирифтагиум. Инам хай зуволаи фатира мегирем, хушрӯ карда мешӯрем. На сахти бад бошад духтаро, на сустаки бад бошада. Фатири қатқат хоҳен агар қабаташ хушрӯ биёя, чӣ қадар резонак биёя, сахти бадам нашӯрен духтаро. Инам хай ман зуволае гирифтум, мондум хай, мемонем я ним соат дам мегирад. Баъди дам гирифтан бошад, мегирем хушрӯ карда тунук мекунем шаб. Иҷа якта зуволае гирифтум, дуюм зуволаша боша ҳозир гуфтум ки дрож андохтагиум камтарак. Ба хотире ки бодиринг харидагӣ будум, бодирингом да таи об тар карда мондагӣ будам. Ҳам фатир карда будам, ҳам бодиринг салёнӣ кардагӣ будум. Навбари оянда иншоалло бодиринги салёнима барои ҳамаактон пешкаш мекунам. Бовар кунед духтаро, ай ӯ сола пурсидестиян ки бодиринги салёнӣ апа маҳкам кунед. Хоҳарҷон, бодиринги салёнӣ насиб иншоалло навбари оянда бодиринги салёнӣ маҳкам кардагима барои шумо пешкаш мекунам. Инам хай зуволаи баъди дам додан зуволаи фатир муна хушрӯ карда инам хай тунук мекунем. Аввал иқама каталка кади хай тунук мекунам, ҳама тарафаш яхелакӣ шавад. Баъд тахтаи ухлоқ кати тунук мекунам шада. Ҷое ки зуволаи фатира тунук кардиста будум хай майдатар буда. Баъд дар рӯи столи чойхӯракмон бурда ба хай хушрӯ тунук кардагиуму баъд руған шакидагиум шад. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карден, дастгирӣ мекунен, суханҳои хуби хубтонро мезанен, дар видеои ман лайк мемонен. Ҳаматонро дӯст медорам, подписчикои беҳтарини ман. Бовар кунед ҳам қадар хурсанд мешам. Ҳар як дунаи комментарияи шуморо мехонам, мегӯм ин қадар подписчикои беҳтарин дорам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳар куҷое ки бошед, худоҷон нигаҳбонтон боша бо аҳли оилатон. Инам хай зуволаи хушрӯ тунук кунед. Чӣ қадар зуволатон тунукак биёя, ҳамон қадар фатиртон қабатош хушрӯ мебиёяда. Иҷа баъди тунук кардан боша ба ман сливични масло, ҳами шедрая лета гирифта дар қабатош рехтагиумда. Иҷа ҳам самбуса кардагиум, ҳам фатир кардагӣ будум. Бовар кунед якта ҳами шедрая летаи калона нимша об кардаму дар ду фатиру ба самбуса кардагӣ будум, дар ҳамино истифода бурдум. Ман ҳар боре ки фатир кунам духтаро, дута фатир мекунам. Якташа хай кӯдакон мехӯранд бедрож, барои худмон боша дрождор мекунам да. Ваям ранги ҳами фатири ҳардуш яхела мешавад, просто дрождор камтар дам мекунаю, мулоимак мебиёда. Барои ҳамин одамое ки желудкашон касалай, вайда нағзайда, мақсад хуртову шакарову ки карде, желудка дар намекунад. Вақте ки дрож дошта боша, нағз ҳал мешавада. Ба ҳамин хотир дута фатир мекунам ҳама вақт. Охир даба бинед хай результаташа нишон додагиум. Фатири дрожӣ чӣ хелай хай мақсад, фатире ки ҳам хай бедрож мекунӣ қатқат вай чӣ хелай. Инам хай шедра лета ов кардум, гармак кардаму ба гирифтум дар зуволамон хай ҳама ҷоякушда рехтаму шакидум ша. Баъд духтаро вақте ки шедра лета гармак мекунед ку чӣ қадар ҳамин пухтупазои шумо резонак мебиёяд. Температураи хона да истодаи кати истифода набарен. Ягон мақсад печёни мечонида истифода барен. Вақте ки ҳамин фатир мекунед, самбуса мекунед, об кунед, хай камтар ҷӯшак бошада, ширгарм не, ҳамин ҷӯшак боша, чӣ қадар резонак мебиёяд пухтупази шумо. Бовар кунед ҳамин гапое ки мегӯм дар ҳама влогом гап мезанам ку чизе ки ҳаста байни ману шумо да ягон секрет неста. Чизе ки ҳаст ман хай хушрӯ шумо да нишон медиҳем ки шумо ёд гирен, кадоме ки наметонам. Хай занҳои тоҷики мо ҳама ҳунарманданд, кадоме ки намедонам ба ҳамон хотир ҳамин видеоро мебарорам ки духтаракоям ёд гиранд ба хотири ояндашон да. Инам хай зуволаи хай тунук кардам, руған кардагиму баъд ҳам хай хушрӯ карда мепечонем мегирем. Инам хай бинед духтаро, печонда гирифтан мегирам. Меша ки ман се намуд мепечунам ҳамин фатира. Меша ки ҳамин тахта ухлоқда ҳам хай ҳамаакша печонену ай байн корча кати бурен, тоб дода гирен, ҳамаш якта мешада вайдам. Ин дам хай нағзай вайдам, не ки қатқадош ида хушрӯ мебиёд духтаро. И хеле ки якта мепечунан мегирен ку варақи хушрӯи бад мебиёд. Бо я намуди дига мекунам. Зуволаи ҳам хай тунук мекунем, руған мешакам. Ранги зуволаи самбуса ҳам хай мепечунам, ҳамаакша мепечунаму ҳам хай кулула карда мемонам ша, камтар мемонам дам мегираю, баъд тунук мекунам мепазам. Хай фатира чанд намуд мекунем мо.
ҳамин бисёри одамое ки фатири бисёр мепазанд бисёр мекунанд. Ҳозир ҳам замонае шудае ки ҳама чиза медонад. Пеш хела ютуб мегирифтан ин тараф ав тараф. Ҳозир ҳама хел мекунам доно шудагӣ, ҳама медонад. Шукри худо ки модарҷону ҳастаи худоҷон ҳазорсолака нашуна, ҳама чия ёд додагиам мона. дӯстони азиз, иҷода бошад ширкати Туркияи Эрсага тавсия додистам. Ин апаҷони мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Дар ширкати Туркияи Эрсак беҳтарин маҳсулотҳо ҳастанд. Барои грижа, бронхит, варикоз, витилиго, барои мақсад пӯсти шумо сафед меша, барои ҳамуно маҳсулотҳо дорад. Барои жлудка, барои кӯдаконе ки иммунитетшон пастае. Хулас ҳамаи маҳсулотҳоро аз ширкат ёфта мешавад. Шахсоне ки кор кардан мехоҳед, ба рақамҳои рӯи экран буда ба апаҷон мо нависен, шуморо регистратсия карда корро хушрӯ карда мефаҳмонам. Бо хубиш дар ин ширкат чие ки вақти шумо харид мекунед, боз як баробар падарка барои шумо метиҳанд. Марҳамат кунед духтаро, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед кадомитон ки кор кардание. Агар кор кардан нахоҳед, марҳамат кунед, бор заказ кунед, беҳтарин маҳсулотҳо дорад. Ин ширкат дабошад духтаро маҳсулотҳои ҳалолай. Аз ванитон намеғалтен, балотон намесӯзад. 10 балки карден ойликҳои калонда мебуроед. духтаро марҳамат кунед. دخترای عزیز من اینم قدر چیز خریداری کردم این چیزا رو خرید کردم میبینید که چند تا پدرکا نه تا پدرکا گرفتیم پدرکاش به پدرکای خوبای هم چیزی که برای ما در کار هستن برای هر یک نفر چیزی ضرورت نه دخترو меведолай барои почки фоида дора, жлудкаро майда мекуна, бисёр хурда наметонен, хароб мешин, жироиш камкана об мекуна. Ане қалам барои зрения тамом шуда буд, пайдо шуда системада. Қалам барои зрения, ане кофе духтаро на обромадagi, ане шмаковое масло барои асаб, барои ҳама намуд дард сураи вай шмаковое масло. Неқа ёкнеки неқа чиза компания подарка кардагиашуна. Инам хе баъди ним соат дам доданмон ба ҳам хе фатира мегирам хушрӯ карда тунук мекунем ша. Не ки духтаро вақте ки хоҳен ки ҳам қабатҳои ҳами фатирмон гум нашавад, бисёри баъд вазнтона дар булои ҳами напартоенда оста камтар тунук кунену инам хе пар занен хушрӯ карда. Баъди пар задан маъқул бошадтон агар дар булош об кунен, хай агар маъқул бошадтон дар булош шир ёки тухм, чизе ки ба шумо маъқул аст, ҳамуна кунен, хай ба дар духовка монен. Дар духовка дар дараҷаи баланди бадам намонен, дар 280 монен пазен гирен шаба. Иҷа ман болош даба кунҷит кардагиём, кунҷити сафеду кунҷити сиёҳ истифода бурдагиём. Хай ба хости дили худтон духтаро, чӣ хеле ки маъқулайтона ҳамун намуд истифода барен. Инам хай кунҷитҳои мерезему ва мегирем духовкада мемонем. Хай духтарако ин қадар меҳнат мекунам барои шумо, хай мақсад чи пухтбазиквема барои шумо хай нишон метиҳем. Ин комментарияда нависдаги буданд ки 2-3 влог пешда ки фатири қат кунед нишон тие. Ина барои шумо хай нишон додагиём. Чизе ки духтаро шумо дар комментария менависен, ман якта мекунам иншоалло вақтое ки бекоримай, ман барои шумо пешкаш мекунам. Шумо боше кадомитон бе подписат тамошо мекунед, подписат кунед духтаро. иҷа бошад духтаро, ина фатирои ма кардагӣ тайёр шудан бинен. Ин фатире ки ина шикастестам, ин бе дрожайда резонаки хушрӯ омадагӣ. Ана ин боша дрож андохтагиам, камтар дам кардагӣ. Ҳамин қадар байнашон фарқият дорад. Инам резонаки хушрӯ, просто ин мулоимаки хушрӯ мебияд. Фатири бедрож бошад чӣ қадар резонак мебиёд. Инам хай хушрӯ резонак омадагӣ, қабатҳошам хушрӯ омадагӣ, просто камтар мулоим мебиёд хушрӯеда. Ҳамин фатира баъди дрож андохтан бисёри баъд намемонед, ранги хамир намерасонед. Инам ҳамин ним соата тунук карда роған мекунем ба. Ина иҷада бошад ним таъин мондагиён, ним таъин. Ина ҳар душа бинед, просто камтарак иш дам мекунад, мулоим мебиёд. Ҳамин қадар фарқият дорад. иҷада бошад мавора ба анҷом мерасонам. Хайр, худо нигаҳбони мо шумо бошад. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳар куҷое ки бошед, худоҷон нигаҳбонтон бошад.